Биё, ака, ассалому алайкум. Ака Абдуллош, хития? Алҳамдулилла, акаҷон. Чӣ ҳол дорӣ? Тинҷ, алҳамду. Шумо созен, оҷӣ? Алҳамдулиллаҳ. Варка хунагиё як қиёмат борон додагиян. Хитон мерен, меорен, а? О, ака, боро доставка дорем. Алҳамду, се чор газел дар хизматай. Маҷбур кардам, мошини майда, хулас, мошина ҷазир кем гирифтем, боро овардем. Муҳим оне, ки ба кадом шаҳрҳоро рӯй мекунем? Шаҳр Душанбе, Хуҷанд, Помир, тарафи Қурған, Кулоб, Восе, ҳама ҷо. Яъне ба ҳама ноҳияҳо рӯй мекунем? Ҳамаи район, ноҳияҳо рӯй мекунем, ака. Душанбе 10-15 рӯза мераса, районҳо ай 15 рӯз то 20 рӯза мешавад, ки задержка мешавад 25 рӯз. Редко случай зимистон, аксарияти вақт зимистона мешавад. Овоз як тез тез рафтесан, алҳамду. Дуруст пас ман ин фура 2 рӯза мебироя, алҳамду. Мошоалло. Дина бегам мошин буромадагӣ буд, ина як рӯз шид мондем, ина паго бегода мебироя. Чизҳое, ки ба ҳами ҷомеа дар кория. Асад ки ина баъзеҳо, масалан, тағора рӯй мекунанд, сатил рӯй мекунанд, ароба рӯй мекунанд, велик рӯй мекунанд, мопед рӯй мекунанд. Ҳамаи чиз, ака, мебарем. Мебарем, масалан, стиральный машинка ва ино? Стиральный машинка, холодильник, ами чизо, ҳамаш чизои хона. Мисол, баъзе бародаро, мисол бигирем, депортация шуданд дар Тоҷикистон, ана борошон дар хонашон ҳастанд. Бисёраш занг мезанад, оҷи. Мисол, метавонем моро бирем? Мерем, худ мегирем. Бечоро рафтагиам, бачаҳо занг мезананд, ҷуроҳошон, бародарошон мегӯянд, камҷа велосипедаш мондагия ё ки электровелосипедои курьеро кор мекунанд, худаш граница гузаштагия, боруш мондагия. Мо мерем, борошон ҳам кило мекашем, мегирем, видео мекунем, мепартоем, пулша Тоҷикистон мета ё ҳамин ҷа мета. Мошоалло, беҳтарин. Масалан, як чиз дигар хостам пурсам, ки мисол, баъзе бародаро ҳастанд, ки кори хайрия мехоҳанд бикунанд, масалан, ятимхонаҳо ё ин ки хонаҳои пиронсолонаанд ку, дар оҷа бор рӯй мекунанд. Бисёр занг мезананд ҳазратҳо. Ҳам хеле чӣ хеле ҳам услугия дар шумо? Доставконам бепулай, нарх навомонам назар ба дигар боро арзонтар мегирем, 10-15 рубл, 20 рубл. Доставкаш бепулай? Ҳам доставка худмон мегирем, чишам арзон, доставкаш бепул, нархшам 10-15, 20 рубл арзонтар мегирем, роҳӣ мекунем. Нисбати? Нисбати дигар боро. Барои занг задагӣ будам бачаҳо. Мошоалло, мошоалло, беҳтарин. Хулоси гап, даоҷа ба фирм ки унитазана? Унитаза беу стройко чӣ снимать мекунад. Стройко, баъзеҳо хонаҳошона ремонт мекунанд, кӯнаҳошона меган, рӯй мекунанд. Чизе ҳам бепул стоит, ака, рӯй кунӣ, бепул меғалта ба. Чизи бепул меғалта дар стройко. Дар. Хулоси гап, бародарои азиз, касед ки масалан дар Тоҷикистон ремонт кайсен, аиҷа боротона метавонед ки бигиред, смело рӯй кунед, ё ки масалан баъзеҳо бизнесаш иҷа мебара, мера дар Тоҷикистон мекуша, бороша иҷа рӯй мекунанд. Тари ҳолатҳоро мешавад, не? Мешавад, чиба не. Худо нигаҳбонтон боша. Метавонед ки, иншоалло, ки ба дили боварӣ ба ка Абдуллоҳ, инстаграмша дар описание мемонам, метавонед ки, иншоалло, бидроен, бубинен кору фаъолиятшона. Ва чӣ хеле ки мебинен, фурро пуранд, великам рӯй мекунанд, столу стулу, гуфти гапҳо, покрышкаву камру дигаву дигар, запчастҳои мошин, дигаву дигар. Баъзеҳо агар ки срочно ягон чиз рӯй кардан дар кор мешаванд, масалан, доверенность дар кор мешавад, ягон паспорта рӯй кардан, ҳуҷҷат, ягон аттестата, ягон диплома, дигаву дигар, дар муддати кӯтоҳ, як рӯзда. Дар муддати як рӯз, иншоалло, ки мебаранд, дар дасти ҳамуно мерасонанд ё ки занг мезананд, мераванд аэропорт, мегиранд. Шумо, Худо нигаҳбонтон боша. Бо шумо буд ака Абдуллоҳ ва Қори Сано. Худо нигаҳбонтон боша. Ассалому алайкум.